ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату дӯстони азиз ва подписчиконе ки ин лаҳза моро тамошо мекунед. имрӯз барои шумо се хушхабар. Хушхабари якум курс боло рафтай 1000 рубле 116 сомону 62 дирҳам шудагай. Хабари дуюм, аз Зубербанк шумо вақте ки пул перевод мекунен бе комиссия шудагай. Хабари сеюм, нафароне ки дар Москва ҳастен мехоҳен ки границаи Қазоқистон барен, ба як мошин шуморо мебара, ба як мошин мебиёра. Ҳоҷи Нурмуҳаммад беҳтарин шахсиятай, солҳои дуроз дар хидмати мардумай. Агар документоятон ки тамом шудагӣ боша, шуморо муомила мекунанд, аз мошин намефуроранд. Агар ба гапи ҳамин Ҳоҷи Нурмуҳаммад бошен ку, агар ҳуҷҷатҳоятон ки тамом шудагӣ боша, просрочни боша, шуморо соҳу саломат бурда мебиёра. Аввалаш худованд опути корӣ доранд, дар роҳ ӯро ҳама мешиносанд. Аз номи канали мо гап занен, ҳатман тахфиф карда мешава. Ҳаматона дар граница интизорум, зудтар бошен, биёен, документҳои свежи кунен, бихирен, бичарен, бигарден.